Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Видеои мо сар мешад имрӯз аз магазини кондитерский. Ман дар як-дута қолабак дар кора ҳаваи ҳозир нигаҳ дорам, яъне ёва майҳава гирам. Ана ин тарафҳо ҳамаи ҳамин қолабакҳои барои болои печен, барои болои пирог, гул андохтана. Бисёр қолабакҳои фасон, широни ин тарафҳо. Знакомо словосочетание Маша и Миша? Да. Что это? Сахарные украшения. Это которые наборы Маши Медведь. Вот эти. Белоснежка и гномы тоже, да? Это заказ? Нет, это слово просто передать им, потому что у них все сломанные. Слушай, а посмотри, сколько у нас числится. У нас есть 12 штук. Ну да, это который... Дед Мороз, мармелад. Мармеладный у нас же только этот снеговик. Нет, Дед Мороз Тоже есть? По-моему, да. ин магазин ман якта қолаб гирифтам. ин хеле қолаби калитсо барои салат тайёр кардан. вақти салат тайёр кардам дар болои аму талирка ки мемонӣ салата тайёр мекунӣ, гирди хушрӯ биёяд. хеле гирифтам. бо як-ду намуд барои болои печен, барои болои пирогҳо ва гирифтам. қолабак гирифта гирифтам. ин тари рамашка якта калон гирифтам. як пачкаи дигани гулакҳои майда гирифтам. як пачкаашро 3 дона дорад, бо як пачкаи дига вая барга вайшам 3 дона дорад пачкааш. размиро 3 размиран, калони майда доранд дар оношон. Ҳои шукармайдри клёнкаошон мехел мекаши камтарай болош, болои хамирда ки мемонӣ ба мо қафошонамо пластмасса меҷиқи хамир худаш меброяд. удобна вай карданда. як бор истифода бурдум инора. хушрӯан удобна вақти гулдозӣ хушрӯан. инам размеран. ин пачкои майдаш 3 размер доранд. калони майда ини гулакоша. имрӯз бо як рӯзи дигари моҳа инфексия омадагием. пасобияи кӯдак да мо ина пасобияро фарӯчат кардем. детский картара ҷои мо дар детский карта метиҳам барои пасобияи кӯдак ҳар моҳ дами карта детский худаш мегзара. ин картара фақат дар супермаркетҳо истифода бурда мешавад. ба кӯдака либоса, хӯробка, пампер, чизе ки кӯдакда лозима истифодаш мебарӣ. то 7 солагии кӯдака агар пулати истифода ки набурдӣ, карта месӯза пулаш.
бояд ки то 7 солаги кӯдака ҳамин картара истифода барои пули дарун шавад. даже дар дигар карта пула гузаронда намешавад. ана инҷа як рӯзи дигар аст. бегаи рӯза ба сари Сулаймономад Сагик омадагиён бега бозӣ доранд дар берун барфбозӣ карда дидам ки чиқа ба завқ кӯдако бозӣ кардесиям ба ҳамдигараш барф қатӣ сиёмкашон карданд. ман дар ҳаминҷа ба шумо хайрхуш мекунам дӯстони азиз. хай то видеои оянда худо нигаҳбонтон бошад. Попробуй и поймай. Mami!